Салом алейкум, дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Беррус. Ҳамеша тавсияти тамом бошед. Ҳамин канале ки дидем, гуруҳ лайк дод, ки дигарон бинанд. Дар назди ман қарор дорам додари мо Насимҷон, ки дирӯз бо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсия омадам, ба шаҳри Москва. Хушомадед додарҷон. Ҳазор калом. Шуморо ки финансиёрат кард ба инҷа омадем? Ҳазор калом бародари азиз ва доктори азиз ва акай бобуҷон дастгирӣ мекард. Ҳамаҷон беҳтарин шахсияте ки худаш як шаб занг зад ки Насим фақат рехет мегирем бихел ёфтам. Ман хестам, ман боварӣ надоштам, ки имрӯз омадам дар Москва. Як ҳафта зиёдтар мешад дар Москва. Сад фоиза ҷои хобам гарм. Се вақт мехӯрам хоб. Дӯстони азиз, додари мо Насимҷон маъюби ки рӯи якум ҳастанд ва маъюбе ки аз модарзод ҳастанд. Камтар операшн душвор аст. Насимҷон, ман якчиро гуфтан ҳастам ки ман аз хела бор шуд ба ҳамин беморон табобат операсиён машғул ҳастам. дар ҳаққи мо дуо кун ки мисол камтарак мушкилот дар сар омадаги аст. ҳамин коре ки ман кӯшиш мекунам ки ҳамин худр ҳамин роҳгария ба монанди худм чӣ раҳ мегардам, анохе раҳ бигардем. Ман медонам ки бо чӣ азобу чӣ машаққат раҳ мегардем. дуо ки дар ҳаққи мо дар мушкилотро осон кунем. ман иншоалло дастгирӣ мекунам ки ҳамин чӣ хеле ки ман мегардам, анохе раҳ мегардем иншоалло. дӯстони азиз, дар охири видео роҳгардии Насимҷонро мебинед ки бо кадом адоб машаққат раҳ мегардад. шумо биёед тамошо кунед ва баъд аз оне ки мисол мушкилотро ҳал мекунед, кӯшиш мекунем ки чӣ шавад, ба табобати Насимҷон шурӯъ кунем. вале табобатҳо ман гуфтам онам ки аз 3 моҳ болотар бисёр мутабобат мекунем. ба он хотир шумо дар ҳаққи мо доро фаромӯш накунед. худованд мушкилотни осон гармавад барори кор кунад. ҳамин қадар докторе ки дар Тоҷикистон, дар тамоми Тоҷикистон мерасонем ки ҳамин якум докторе ки ман табобатша ба канал шумо ҳама кӯшишҳое ки дорам ба ҳамин рӯза кӯшишҳое ки кардам, кӯшишҳоро мекунам. первую очередь кӯшиш мекунам ки тра ҳамин раҳгарита ба монанди худм кунам. аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. додари мо дар шаҳри Москва меҳмон аст. дӯстони азиз, дар бобоҷон ҳаҷома қарор дорад. биёед иншоалло аз ҳолу аҳволаш хабардор шавед. ин додар як ба монанди одам бегона аст. ягон ташкили файрӯз кунем, ҷое ки мисол хун нағд бибинед файрӯз кунем, як роҳбордаш кунем. аллоҳ меҳрубон шумо бинесад. аз тарафи ман бошад кӯшиш мекунем ки агар додара дастгирӣ худо нигаҳбон бошад. додарҷон иншоалло кӯшиш мекунем дастгирӣ шавад. худо нигаҳбон бошад. салом.